Ассалому алейкум дӯстони азиз. Умедвор ҳастам ки ҳама каса хуб ҳастед. Як хабари хуш имрӯз шумода мерасонам. Мо тарафҳои Твер рафтаистем, Тверская област, город Твер. Унҷода пагаҳ як маъракаи калон дорем, як маъракаи беҳтарин дорем, ки дар давраи солҳои ҷанги бузурги ватанӣ аз Тоҷикистон як отряди калон, ки барои ҳифзу ҳимояи як сарҳади СССР омадагӣ буданд ва дар ин ҷо дар Твер бо фашистҳо ҷанг карданд. Он вақтҳо аллакай Тверро як қисматшро фашистҳо забт кардагӣ буданд ва ин отряди тоҷикҳо онҳоро зада берун карданд ва баъзе аз онҳо дар ин ҷо фавтиданд, ки дар қабристонҳо ҳаст мазорҳояшон. Ва то ҳол ҳаминро дар китобҳо навиштагӣ буданд, ки гӯё ин отряди қирғизҳо ё қазоқҳо бошад. Вале инро бародарамон имом, ки дар шаҳри Твер як шахси хело фаъол ҳастанд, ҳоло видеоашро дар давоми навори худам мемонам, мебинед, зада кӯшиш карда, кофта баромада, ҳамаи ҳуҷҷатҳоро тагу рӯ карда исбот кардааст, ки не ин отряд аз Тоҷикистон омадагӣ буд, инҳо тоҷик ҳастанд, ин тоҷикон ҳастанд, ки ин шаҳри Тверро аз дасти фашистҳо кашида ба шумо обратно доданд. Барои ҳамин пагоҳ бо иҷозати худи губернатори Твер, бо иҷозати МИДи Россия, бо ҳамаи ҳуҷҷатҳо автопробег мешавад. Қариб 200 дона байрақҳои ҳам барои лабавоя клей кардан, ҳам байрақҳои калон заказ кардагӣ ҳастанд. Нафарҳое ки мошин доред барои автопробег аз тарафи аз шаҳри Твер то ҳамун Смоленск, ҳамон ҳама маҳаллаҳое ки тоҷикҳо аз фашистҳо озод кардагӣ буданд, ба ҳамон ҷойҳо мошинҳо мегузаранд ва ин ба он хотир аст, ки мардуми амин рус, халқи Твер бидонанд, ки онҳоро тоҷикҳо заминашонро баргардониданд, яъне бо боҳои худашон гурехта рафтанд. Ама хуб, оли навори ин бародарро мемонам, ки худаш маълумоти пурра додагӣ аст. Тамошо кунед дӯстои азиз, ва ҳар касе ки метавонад мошинҳо дорад, бо мошинҳоятон пагоҳ рӯзи шанбе яъне ба шаҳри Твер биёед ва дар он ҷо амин чӣ мегӯяд, ҳамроҳи мо бошед, дар сафи мо бошед. Дар он ҷо мо маърака рафтаистем, маърака мекунем, ош, ҳама чиз дар он ҷо, мевагию, ҳамаи тарбузу харбузу ҳама чиз ташкил мекунем барои шумо. Ва ҳатман як силка ҳаст, телеграм канали группаи тоҷикони Твер дар зери видео мемонам. аз ҳамон телеграм дароед ва агар саволҳо доштагӣ бошед дар ҳамон телеграм группа нависед. Ин телеграм группаи тоҷикони Твер мебошад. Хайр дӯстони азиз, худованд нигаҳбон. Наворо тамошо кунед. Ассаламу алейкум. В 2020 году нашей командой было сделано важное научное открытие. Это об участии 20-й таджикской горно-кавалерийской дивизии в боях под Оржевом на Оржевско-Вяземском плацдарме. В настоящий момент мы получили все разрешительные документы по установке памятника данной дивизии. 20-я таджикская горно-кавалерийская дивизия воевала на территориях Смоленской, Калининской, то есть ныне Тверской области. Поэтому мы решили провести такую международную акцию по следам данной дивизии. Это 28-29 августа из города Твери мы будем выезжать в сторону Смоленской области по тем местам, где именно проходила данная дивизия. И есть информация, что в некоторых деревнях есть захоронение солдат 20-й таджикской горно-кавалерийской дивизии. Если кто-то желает участвовать в данной акции, прошу писать мне в личку, ниже я напишу информацию. Считаю нашим общим долгом распространить данную информацию, чтобы люди знали о подвиге 20-й таджикской горно-кавалерийской дивизии, о том, что наши деды воевали на бескрайних российских просторах и отдали жизни свои ради того, чтобы мы с вами сегодня жили. Поэтому всем вам желаю мирного неба над головой и всего хорошего. Всем спасибо и всем ассаламу алейкум. Берегите себя и своих близких.